Шоева Фароғат. Изачоем на. Дар куҷо кор мекунед? Дар боғи парчами президент. Боғи парчами президент рӯбандагӣ мекунам. Вазифаи ман рӯбандагӣ тозагӣ да. Чӣ қадар моҳона мегиред? Моҳонам ним ставка ҳам ай соати 5 то соати 12 ба яка 600 сомон метиям. Шукр. Мерасонад барои як моҳ? Барои як моҳ не намерасонад. Ай баки ягонҷо бо мирам баъди ай кор биромаданам боз ягонҷо хай ягон кас ягон кори хонаша буга ягон кори хонашро мекунам. Мисол ягон каса бо ёрдам мекунам хай ягон чи бо ягон пулай нона ягон чи хай бо ёрдам мекунам. Чанд сол шудааст ки мисол ҳамроҳи ду фарзандатон аз шавҳаратон ҷудо зиндагӣ мекунед? Бигирем ихел ҷудо шиданмон духтарчаи калоним 2002 Оиша 1 солаву чанд қайна буд иш ми 1 сола буд иш ҳами 8 моҳа буд 9 моҳа буд тимгиш. Агар ай хел бигирем аку вақте ки ай мо қумсангир кучида омадеми душанбе ё майдак будан ами қабдан. Баъд падаршон дар Россия буд. Падаршон Россияда буд. Ва вай кадан. Аками хай зиндагӣ дами як келинг будам ҳавли вай уда хай. Хай шумо дами зиндагӣ накунед якам хиждоманам қайсанглом. Шумо ҷа зиндагӣ накунед якам шавҳарат омад хай ягонҷо мегирам мебара хай зиндагӣ мекунам. Ҳам хели ҳар рӯз ҷангу ҷанҷол ҳам хелам намебиромадам истодам. Фақат вай мекардам мефтум хай тоқат кардам дар кор. Хай ба хелқати бо рӯзи шид хами хисрам. Хай биё барам хонатон да бимонам кай ки мо худашон ба хай хисрам бо гирифт овард дар хона ки партов мондам қимсангир модарам гузашта шигид падарам буд. Ҷада як қарби чанд сол падарам нигоҳ кард. Баъд падарам ай дунё гузашт. Ам хелам яке дер занг мезади вақто бо хай кам телефонам набуд ай ҳар мо ак надоштем дигар одамода занг мезад ягон 2 бор ё 3 бор чум занг задагӣ 3 сол 4 сол истодам дар хонаи хидмат баъди ай ё ҳай карданашон ами катиба я хел оли мебиём оли тоқат ки як бор занг задам тари ҳечкам хелами дурӯға мекарда будиям ма уже маслиҳатош накарда будиям ки хай ира парто инҷа ҳамсоя духтара ин шаҳрда ира метиемта баъд ира туғри кадан додан ин ҳамсоя духтари аз 3 хона 4 хона иснаи тарафи догдаҳан зиндагӣ мекунанд ази 4 хона уснай ба ҳамура вай кадиянша у духтара гирифтан доданш ма дар хонаи хидмат ба фаҳмидам ки Россия омадам ки ҷеё чанд қашида даст омаданша ба ма дер дарак ёфтам ами одамо гуфтан ки падаре ми омадагӣ бидас ай Россия да гуфтам не вай гуфта буд оли не қапас мебинам не гуфт омадагӣ ба хестам омадам а духтарчаком қати майдак нахай бова омадам ки хе гуфтан ки ана чиз бозорча рафтам хисрман бозорчаи догда савдо мекард гуфтам мардак кани гуфтан ки мардак нестай ана имрӯз пагаҳ и мардак тӯй дора ҳоли я чанд қапас намебиёя гуфтам чӣ хели тӯй ба гуфт ки ам хейр амо як писаршам михел кардам ки якта қайнӣ дорам амура зан метиям ки я писаршамо қоҳри қуръон айко амо дар мадрасаи чечения дарс метия ава я зан метия гуфтам баъд амура ҳам гаштам ака натонистам дигар рафтан уси хонашон ба гашта бо рафтам хонсанги баъди ҷудо шудан кӯмак мекард мисол маблағ мефирсон ё нешавад не гуфтам ки ами 3 солда як маротиба ами 1000 сум расист ки бачун тамоми ягон чизигаша надида будам 3 сол 4 сол баъди ҳай кардани ай хонаи шаҳршон ҳай кардан ами 1000 сум расист ки буд тамом дига ягон чига рӯй накардам тамом рӯй намекард то ин вақт мисол дар шаҳр дар куҷо зиндагӣ мекардед шумо фақат иҷора истодам
акр навай қишлуқ омадагӣ чӣ хел намефаҳмидим, ҳеҷ ҷора намедонистам ки ҷобрам бо падарам навгузаштагӣ ӯ ҷабрам ӯ тамне ӯ чамне чӣ хел мекунам акр хай анга қати чӣ хеле хами ҳавли вайда ва ҳар куҷода ягон хешта бур як ду рӯзи дар хонаи вай меистодам ба ҳамин хилқати ба ва мегуфтанд хай ягон ҷо кор вай мекунем та кор ка ҳамин номбои хонао кор кардам кор меёфтанд номбои хонао маҳкам мешид ягон ҷо бо мерафтам марди хонаи ягон каса тӯза мекардам хеле рӯз ма бурдам чанд сол хай ҳамин номбои кор кардам ба чиёда сохтумонуда чиёда авқот мерафтам мекардам пори кардам ҳам хилқати хай ҳамин рӯз ма бурдам то намидама ҳозирам ба хай корхонаи давлатия ба бо ёфтам адрес додам ба бои ҷамоатам дуромадам ай 2015 ака иҷа кор кардистам корхонаи давлатида хеле то нами ҳозира шавҳаратон мисол замину хонаву чӣ барои шумо гирифтан кӯмак накард ё маблағ надод то шумо хона кунед барои фарзандонаш не ба чанд боро ҳамин хел азоб квартира чӣ хеле ҳамин хел азоб кашидам ҷоеш мешид пул намеёфтам маблағ ма ё ки мисол ҳамин корхона маҳкам мешид бекор мемондам ҳамин хел баъзе одам мефаҳмид аммо хазяйка баъзеш намефаҳмид мегуфт хай одам ёфтам бубуроем гуфта ҳамин хел азоби кашидам гирем ҷош шидагӣ буд остановко истодум зиндагӣ кардам хай ҳамин хеле одамо чун аз зуршон мебояд ки як каса дар хонашон квартира мешинонанд ва ям барои зиндагишон мешинонанд хай ҳамин хел не ба пеш хиср мерафтам ам бозорча мегуфтам ки хай ҳамин ма ягон гуноҳи вазмине накардам хай мисол ҳамин духтарча қати хай ягон мисол бачат ина ӯ духтара гирифт россия бур қати вай зиндагӣ мекунад мара хай да ҳамин ҳамин ҳавли дар раҳ бутед дар як хонаш не вақте ки ӯ намехоҳад та сар додаст дигар чӣ кор мекунем тра не мегуфтам ба хотири ҳамин дута фарзанд не мегуфтак агар и хел бихоҳӣ ки кӯдакора бите мода фарзандора бите худат бибуро бира шукр бибуро бира мегуфтам не ман ҳеҷ вақт вай намекунам як бор ҳаётам хеле шид дигар ман чӣ кор мекунам ман дута духтарча дорам ман духтарума намепартом ман модарам чӣ хел фарзандма мепартом ман барои фарзандум мегуфтам ҳеҷ вақт ман фарзандума намепартом акам кӯшиш кардам ки меомадам зора мекардам ки раҳм бидиҳам не раҳ надоданд хай ба бо мерафтам бо квартира кӯам мехел бо мерафтам хай бо одамои дилсӯзш пайдо мешид мегуфтанд хай то ягон кор ёфтанд та майли шуморо мо ҷо мекунем хелиёшам дидам хай бо ҷое шид ки ҳамин хелай ҳамин хай 18 сол бигирем шида иҷора шиштанма 18 сол шид ҷоеш мешид пул меёфтам пули квартира медодам ҷоеш намешид намеёфтам мебироварданд таба одами хай ба инсофш мегуфт хай надора ё кор накардист аз бишина беҳад хай хонаи мардум азоб кашидем да ҳамин квартира беҳад қин баъд вай кардем вақте ки ҳамин хел қин азоб мекунанд охирон дар қараболо зиндагӣ кардам иҷора истодам ҳамунҷа 5 сол истодам ҳамун як сарае ки 4 метр квадрат буд такшам бетон буд болош бетон я форточка дошт бо дар ҳамин дами ҳамин бобои ҳамиё омадагӣ дидагӣ буд ҳамунҷара як бор омад як карат омад дидак баъд ҳамун дами ҳамунҷа якта мардак ҳамунҷа дар хонаш квартира меистодам вақте келин кардан хонаошон танг шудан гуфтанд ки шуморо мо ҳай кардан наметонем ҳайто намекунем якам ҷоя шуморо нишонти маъқул мешавад зиндагӣ кунем барои ҳавлиёмон тангши келин медурорем гуфтам майли хай бурдан ҳамун сарая нишон додан гуфт ки ҳамин сарайда зиндагӣ кунем ки хай ин хел ҷомашӯю вайтон кардантон саршӯитон хонаи мо не ки ҳамин сарайда аммо хай вақт бо духтарчум камтар майда будам 4 метр квадрат буд вай бо устоса хай духтар хай калон шид хел почошон диқадақ қати хо мерафтем ва як рӯзе шид ки ҳамун бобои ҳамиё чӣ вае шид ки рафтам гуфтам ки як бор шумо ҳамӣ биёем бибинем гуфтам ки ма дар чӣ авҳол зиндагӣ дорам биё як бор бибинем охи ва ами чӣ кореш ғалтид ки омад дид ҳамунҷара гуфтам ина нигоҳ кам авҳол даем гуфтам хай ҳами як хонара битем гуфтам зиндагӣ кунам майли хай ҳамчун квартиран вай кунем ки хай духтарчо калон шидан охи сарайда иҷара хезондестиян гуфтам хел қатиям ба гардан нагирифт вагарна авҳол ма дида ки битонай касал шидем хели стуғондар шидам хидмам ҳар ду духтаром уже духтарчом хел миёнашон тари хам шида будан айдастам стуғондар шида будан бад хай
баъзе одамо дарак юфтан омадан хеле бо дору кардан ӯ хонара амо битона хеле таша пол кардагӣ будан ва бо хай раиси маҳалла омад ки иҷа мехеза гуфтан шумо ҷоатона биёвед бо айҷа хай хестам аю хара боло рафтам ки ба хисрам ами бобои ами духтарам гуфт ки рафтам гуфт не гуфтам ҷара хезондесан дигар куҷо мерам роҳ надорам дигар квартира ман ба квартира мегардам духтарчо калон шидан гуфтам охир намешава гуфтам ман мехонадам зиндагӣ мекунам гуфтам қати ами ду духтарчам гуфтам ба яке нашина гуфта гуфтам ё ки месамам ҷа зиндагӣ мекунам ё ки бигирем вай кунем гуфтам ами ягон хона ё ки ягон хонага ягон чӣ мехарем метинем аки анде гуфта нашина дар иҷа зиндагӣ накуна гуфта ба гуфт ки вай шуморо ҳозир я маслиҳати хуб метинем гуфта ки ябор берун биброен ва берун биромадам гуфт ки ҳами хел биё я замина метинем та гуфтам агане гуфтагӣ будама ки замина битиан ами роҳбарои худмон ки замин бития ба гардан аги ки барои чунки шумо зане ягон вай надорем ки шуморо хона бисоза ба и гуфт ки ман қоҳрира мегӯм ёрдам мекунам ман падаршам чӣ хел гапи маро намегира ту замина ба гардан бигӣ гуфтам замин дар куҷо боша гуфт замин мон дар тарафи раисвалка мустрикаи шаҳра мебаранд ку тарафи дарвозаи ваҳдата мегузарӣ мерай ҳамонҷода оле шуморо мебарам нишон метиҳем гуфтам ки ман зурам намераса барои уҷара сохтан барои уҷара бо вай кардан гуфтам бояд саломатиам надорам баъд ман ним ставка ман охир ман чӣ хел гуфтам ман қамавош мегирем ҳамун чени зури расидагим кор мекунам ҳамун қапуло метиҳам охир ман ягон бачае надорам ки хеза бо мара замини шуморо бардоре не қорира мегӯм ёрдамат мекуна вақте ки мара дилма пир кард ки қорира мегӯм ёрдам мекуна замина ба гардан бигӣ ба рафтам ки хел духтарчаш хона бардоштагӣ хонаи фасон бардоштагӣ духтарчаш оилае ҳамун замини ҳамун як сотиқа ну ки баландӣ дай ами як сотиқа хай нишонам дод гуфтам о худоя иҷа ма чӣ хел мекунем не ту ғам нахӯр та ҳами қай ки мо худмон ёрдам мекунем та мақсад ба гардан бигӣ ба гуфтам и хай ҳуҷҷат надора ба гуфт ки не аввал ҳоли як фундаментака ягон чи як бирезем ба ҳуҷҷатша метиҳем та лакин ака ин вақте гуфтагиш қариби чанд сол шид ки олямаст ки ҳуҷҷат бития ба мара ему заминча ба дидам ки бо пеш мерафтам мегуфтам шумо гуфтем ки вай метиҳем хай ина квартира ба квартира гаштаесам уже намешава ина гармия омадааст хай биё як чи ёрдам каму замини беҳуҷҷата ҳаму я сотиқака биё рост кунем ёрдамам кун камтар гуфти бачама мегӯм ёрдам мекуна ку хай шумо падаршум гуфтем падаршам занг мезанам ягон маблағ рӯй мекунад шуморо ма метиҳем ягон хоначатуна хай бардорем дастам дод зад ки бира даф шав та айҷа замин додам та ба гардан гирифти да як корхонаи калон кор мекунӣ ёрдамат намекунанд бира ҳамуно ёрдамат кунанд замин айма додан бира ваёра бигӯй ҳамуно мавоши хушрӯ битиян ҳамо ёрдамат бикунанд гуфт накардак ман ёрдам ман фақат худам рафтам адиро хел адираи хокай накардак ҳаму худам ҳамо адира хокоша кандам ам мардикоро нишон медоданд ки шумо пуле надорем ки бирехи хок бихарем ки ягон вай бихарем семин бихарем ҳамун адира хокоро баъди кор соати 12 мерафтам ҳамун кетмақати хокоро мекандам хеле чӣ мекардам нишоно медодам мегуфтанд то модани моро ягон овш пишаб вай ки ҷа овам надошт хай як сади чандсими бо ов мехаридам ягон як занака ҳамун боло да чӣ дошт хеле чоҳ дошт амуро як сади чанд сум медодам ва ҳавзи ҳамо ова вай мекардам ов медодан ҳамунҷа мехелдам лоёра ин хеле нишоно медодам ҳамун лоёра вай мекардам аммо мардикорое ки ҳамун ай корхона ҳамун бо ай дигар ҷо хай бо зора мекардам таволло мекардам иш уша бо одамое ки ҳамунҷа медидан худам тоқа будам меомадан ёрдам мекардам ҳамунҷа хай ҳами як 4 та девола куч кардам ҳамунҷа 4 та девола куч кардам хай ҳами вай карданҷда гуфтам хай як 2 метрам нест да деволаш баландиш вайда ба гуфтам хай ҳамара меқа кардам ба ҳами занаким хай ҳуҷҷатша наметима ки не гуфт ҳуҷҷат ҳамун да номи духтари ма мақсад меиста гуфтам уҷа мара гуфт ки да номи духтари ма меиста духтари ма налоки замина метия ира метия ту ҳичи наметии ӯ метия ҳамаша там хел зиндагӣ ка гуфтам не барои чунки як бор шумо ҳаёти марам хел безакс бедокумент беҳуҷҷат сӯзонде идоф ма документални барои ту лавз кардӣ чӣ хел мардаки ту чӣ хел ҳоҷӣ гуфтӣ ки ёрдамат мекунам накардӣ хай менам қарра бардоштам биё ҳуҷҷатша бите надод не дар номи мақсад духтари ма меиста ту ҳамчунан як квартиранда бо бировардан осонеда ира
чӣ кардаст охам 4 девол кардаст ба ҳамин занакиш мехоҳем 4 девол табакам бубро бара ба ҳам гапшам ҳозир куҷо ба чӣ зиндагӣ доред ҳозир айни ҳола ка нами қати як ваюда мистудум қати студенто ана аюҷа вақте ки оила мара сиёнка кард тарафи дог давдым ай уҷа бо маблағи камтар зурм нарасид 450 сомон буд зурм нарасид қатим одам гирифта будем 12 метр квадрат буду хонача қатим бо одам гирифтем вай одамо ба хай бо бечора гуфтан ки хай хонача майда холадҷон мо наметонем шиштан бо рафтан дига зурм нарасид худам 200 чанд сумша медодум зурм нарасид 450 вай бечора мусафид ами чи нагуфт хазайка гуфт ки хай одам меёфтин местуден чай сайда хай гуфтам охи зурм намераса одамам наёфтам қатим биста ба манӯ қатия студенто о гуфтан ки хай шинен ҳамиҷа холадҷону хай мора ягон ёрдам кунед ами ягон пули свет агар битен пули ягон вай битен майли хай ҳамун студентора ягон даст мерасид 100 сомӣ медодум қатиамно местодум бози баъд о ҳамун ай уҷа хестан вайо ай уҷа хестан гуфтан ки хонара месупорем холадҷон хай шумо ягон ҷотона меёфтем гуфтам ки хай майлиш анаме чанд рӯз шид 4 рӯз шида биромадан ма ай иҷораи ҳози местуда ки қатии студенто 4 рӯз шид биромадан ма аз да 112 да хонаи ами я духтарчаи майдаки ма пеши ҳамун духтарда ду зандагӣ ёд мегирифт айна қиқирас ҳамун духтарам ки хел ами квартира хизондеса намедонем ки ҷо бурем гуфтай зимистонда ҳамаи ҷо пура ҷоам наёфтиса сучам гуфтай ба духтар гуфта ки хай то як ҷо ёфтантона да хонаи ма очатона файрод кунед бо пеши ма бия ба рафтам гуфт ки холаҷон шумо метонед да қати ма бия бестен то як ҷо ёфтантона хай ягон ҷо бо ки ёфтен ами гудакҳои мара хай амиҷа бо сетфа гудакча дора имрӯз 3 рӯз шида да хонаи ми занакам да 112 гуфтан хай то ягон ҷо ёфтантона мо шумора амиҷа хай нигоҳ мекунем чӣ мекунем хай ами ягон кору бори хонашона мекунам вай мекунам авқот павқот мекунам гудакчошонда гудакоша бо мактаб рой мекунам я 3 рӯз шида хонашонда айшам хай ку времени да меги хай мақсад то ягон ҷо то наёфтантона хай бо ҳаракат кунем ягон ҷо ёбем ана имрӯз пага кардисас ами ҳар рӯз фақат ами 5 сол шид охи ами 5 сол шид мадисас ҳуҷҷати замин метим ҳуҷҷат оли тоқат оли хелико оли метим ина оиладам умад вақте ки наворма бировардам тамошо кардак умад билет гирифт дастрочни умад оилара коф вай чӣ ваъда кард чӣ кор кард оила гирифт сразу гапи ӯра бовар кард гирифт навори мара маҳкам кард агар не оила 100% авҳоли мара медонист дида буд ман бо худам гуфтамш ки авҳоли мара дида будӣ ма дар чӣ вазъият будам барои чӣ намонди вақте ки вай номус кард мемонд аммо одамои тамошо кардагӣ мешинохтанд ки қори қуръон чӣ хел инсоне чӣ хел одаме ки мисол зан гирифт айболаи ма зан гирифт майли хайти хондагӣ охи мусулмонӣ хондагӣ охи мувофиқи шариат ҳам ҳаминҷа омадагие ки вақте зан гирифти охи ин зани гарам бояд нигоҳ кунӣ набояд берун айдар кунӣ и бо темболи ман гудако майда буд берун айдар кардагиам бовар мекунӣ бо димбора гашта омадаги будум арӯса кашида ҳамун ҳавлӣ буд ҳам хелай кашталом гирифт кажда берун бировар партотак ма ма қатити зиндагӣ намекунам қатити закс надорам ту зани қонунӣ ман нести зани қонунӣ ма ияй дар пеши ҳамун духтар марам хеле гуфт бубро бира дафша ки ҷое мерай и хона набиё дига агар не бо ман ҳамин хилқатиам беномус мерафтим медирамадам ки мақсад ман 2 фарзанд дорам нестмам инҷа қати духтарум тока ами хай квартира зурм мемад яке мерафтам ягубор зурм мемад квартира хай наметонистам додам вай намекардам бо рафтам ки қатиму занш буд ама ҳавлида буброя бира мисли оташ гуфтак буброя бира дафшава гуфтак фарзандорам монад буброя бира дафша гуфтам ҳеҷ вақт намефар гудакома ман намепартом ман модарама ё духтарам бо темболи ман намепартомшон хай шукри худованд хай ин ами хеле зиндагиро бурдум то намидама ҳозирака хай ба ҳам шукр хай ками ваъда карагиш ки ами омад хай бо оиларо фреб кард ки ами хел оилаам боварш кард навори мара гирифт дастраза маҳкам кард 2 рӯз мардум тамошо кардан мара ами 2 рӯз тамошо кардан ами қазанг бисёр задан ами чечения ҳам
одамо занг задан ки қори қурон амиҷа да худша нишон мете амри маъруф мекуна иҷа мо нафаҳмидем ки якум зан дошта будай нафаҳмидем дута духтарча шумо дошта будаен иҷа мегуфтиян ки ами оила якуми мо ҳам хеле фикр мекардем мо нафаҳмидаем ки и хеле мусулмоне ки худо фуребкун мақсад мехонава фарзандои худша бо хеле мекуна фарзандои зани ма гуфтум не ма ҳамуҷа дар телефон гап задам гуфтум не оила якумаем ман дута фарзанд дорам фақат гуфтум ами и қасари сол мара нигоҳ накарда то ба як суд намерафтим я 100 сомони 50 сомон ба ами гудака намедод я суд мерафтим я суд зангш мебуда я 50 сомон 100 сомон ба рангам чиё меовард да дасти оташ медод оташ мемад медод айдами мо дигар гиҷои қа медави хай майда гирифтен ма дар вақташ майда гирифтен бо дар берунам карден мисол манам ҳаёт ма сӯзондем мана мехел гуфтам ака вақте ми ҳаёт ма сӯзонда ман шу накард маро ки мара мегап рашу ман намекунам гуфтам вақте ки ҳаёт я бор сух бо дигин бора хуб мешава охи духтарча қати чихел ман як каси гар бо мерафтам мегирифтам вақте ё бача мебудам дига ба ё духтарча ман ҳеҷ вақт ба хотири фарзандом вай накардам фақат сир мекардам ки бирава шукна бира дафша фарзандора бите биро бира дафша надодам не ки духтарча метавонидам ма калон кардам хайшига ҳозир ами ҷердака ҳозир мақсади ман ин аст ки ами навор ман маҳкам кард дар гапи гуфтаги ваъдаи худаш наистод 10 рӯз пас гуфт оиларо даиҷа гуфт ки бо шоҳиди 3 нафари оила дар амо қоғаз нависитааст бо шоҳиди 3 оила 10 рӯз пас ман ҳамаи вай ҳуҷҷати ҳамо адира метимша надодак 10 рӯз гузашт оиларо занг задам гуфтам гиҷо шид тоқат кун 5 сол тоқат кардӣ барои ҳуҷҷати замин 2 рӯз тоқат намекунӣ хай накай ини байни и гапи 10 рӯз гуфтагишон ина 6 моҳ шид 6 моҳ шид ина 6 моҳ шид 6 моҳаш дуромад не накар ина бо уже бовар мекунӣ ба худо ҳами гап мезана дар телефон мега ки бо хисмам занг мезанам ина мегум бачатам қакор кард маҳкам кард хеле грех брав бо хай намекунӣ ҳуҷҷат шумо намекунем дар 5 сол дига бовар намекунам ора намекунам вайо хеле просто ака духтарчаро вай кардесан ки уже ё ба балоғат расидан ягон каса метяшу мераванд я худаш тоқа мебинам қа мақсад дорам чи хеле ами хонам хеле бировардан ҳамуҷа ман хеле мақсад дора барои бироварданаш